шаби дирӯз дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фаровон қурғонтепаи шаҳри бухтар сӯхтор сар зад. Хабарнигори пресс-тиҷӣ мегӯяд, ки қисме аз бозор тахминан аз соатҳои 22 ба ин суб ба коми оташ рафт. ҳоло сабаби сар задани сӯхтор маълум нест. Мошинҳои оташнишонии чанде аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон барои хомӯш кардани алангаи оташ ба шаҳри Бухтар оварда шуданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фаровон қурғонтепа яке аз калонтарин бозорҳо дар шаҳри Бухтар аст, ки садҳо фурӯшанда дорад. ба эҳтимоли зиёд соҳибкорони бозор аз ин сӯхтор зарари зиёд диданд. шоҳидон мегӯянд, ки сӯхтор тақрибан соатҳои 3 шаб хомӯш карда шудааст. феълан дар бораи талафоти ҷонӣ иттилои дастрас нест, вале чанд нафар бо ҷароҳатҳои гуногун аллакай дар беморхонаи вилоятии клиникаи ба номи Бури Воҳидови шаҳри Бухтар бистарӣ карда шуданд. Хушнуд Баҳодуров, сардухтури беморхонаи вилоятии клиникии ба номи Бури Воҳидови шаҳри Бухтар дар суҳбат бо пресс-тиҷӣ гуфт, ки дирӯз 9 нафарро бо ҷароҳат ва фишорбаландӣ ба беморхона оварданд. 8 нафарро баъди муолиҷа ва мӯътадил будани вазъи саломатиашон рухсат кардем, вале ҳолати як нафар сокини шаҳри Бухтар Маҳмад Сафар ваҳим аст. 90% баданаш сӯхтааст. ӯро аввал ба беморхонаи шаҳри Бухтар мебаранд. аз сабаби сӯхтани қисми зиёди баданаш ва доштани ҳолати вазнин ба беморхонаи мо интиқол дода мешавад. ҳоло дар шуъбаи эҳё бистарӣ аст ва таҳти назорати табибон қарор дорад. бояд гуфт, ки феълан комиссияи махсус барои муайян кардани сабаби сӯхтор ба омӯзиш